сарбоз Асламҷони Амирбегро дар ҳоле ба бемористони қарияи боло расонданд ки аҳволаш баъд аз ворид карда шудани як сӯзани калон ба бадани ӯ вазнин шудааст. талошҳои пизишкон ӯро наҷот доданд. табибони беморхонаи қарияи боло ҳозир нашуданд дар рӯ ба рӯи дурбини радиои озодӣ суҳбат кунанд, вале онҳо дар суҳбатҳои бидуни сабт таъкид намуданд ки сарбоз Асламҷон Амирбегро якшанбеи 3 декабр ба амин бино, яъне ба корпуси 4 қарияи боло оварда дар ин ҷо бистарӣ намуданд. табибон таъкид намуданд ки баъд аз он ки сӯзанро аз қисмати рости шиками ӯ гирифта вазъи саломатии ӯ беҳтар мешавад, ӯро ҷавоб медиҳанд. аммо хонаводаи ин сарбоз мегӯянд ҳанӯз вазъи саломатии ӯ бад аст. хабарнигорони радиои озодӣ дар беморхона акси пайи сӯзанро дар бадани сарбоз диданд ва инро ҳам шуниданд ки кӯҳансарбозон Асламҷонро ки ҳамин тирамо ба артиш пайваст маҷбур карданд ки ба худ сӯзан занад. як манбаи дигар гуфт кӯҳансарбозон ба ин ҷавон сӯзанро доданд ки фурӯ барад, вале бино бар фарзияи дигар худи ӯ ин корро кардааст то аз хидмат озод гардад. хонаводаи сарбоз дар 25 километрии маркази Душанбе дар дарраи бедои ҷамоати Чорбоғи ноҳияи Варзоб зиндагӣ мекунад. ба гуфтаи онҳо вазъи саломатии ҷавон аз қабл хуб набуд, бояд ба артиш бурда намешуд. بچه من کسل بود مزش نبود کوپ جر قیلون شده بود سطرسن موس بوده اومده فند فریب کرده بچه من بردن اون کلانیم نامده های پامیر خدمت بردنش بعد خیل کردن گذراندنش. ҳоло Асламҷон дар беморхонаи бемориҳои равонии ноҳияи Рудакӣ бистарӣ аст ва ба хабарнигорони радиои озодӣ имкон нашуд бо худи ӯ ҳамсӯҳбат шаванд. ҷавоб шудан инҷа МВД госпитал МВД оранша унҷа мақсад бояд психолог ва ё медидан аз наёфтан ва ё ба ман хайгон психолог ва мақсад сара параша гуфтум бинан бо хушу озода ба ха гирифтан вай канан охи ба оз психбанистан ленс кардем мақсад бурдан ҳамеша хондем. падару модари сарбоз таъкид намуданд ки дақиқ намедонад ба фарзандашон дар қисми ҳарбӣ чӣ рух додааст. чизе ки онҳо аз забони писарашон шуниданд асли қазияро ба онҳо рӯшан накардааст. хай уже чанд гап шуд ки задану ита кардан ута кардан акум вай хутиам писарам бо хушу бо масъалат кардем хай бо уже гапом бо хай гапом гуре гузга гапои қабегу бача бо ман дам назудум буромадум бо баъди вай дур омадам гуфт ки ман дада мақсад ҳамина худум карегум накарегум гуфт ман ба ёдум нестам мега мақсад даму калам нест ки ман оё худам кардам ё мана кардам мегуда. падар мехоҳад писарашро аз идомаи хидмат дар артиш озод кунанд, зеро дар акси ҳол бо таваҷҷӯҳ ба вазъи саломатиаш нигаронанд ки даст ба худкушӣ мезанад. Асламҷон дар қисми ҳарбии 3502 Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон хидмат мекардааст. Нусратулло Маҳмадзода сухангӯи ин ниҳод ба радиои озодӣ иддаои бо таъсири кӯҳансарбозон дар бадани худ сӯзан задани Асламҷонро рад карда гуфт, чун ин амал бевосита аз сӯи худи сарбоз анҷом ёфтааст. вай таъкид намуд ки чаро ин сарбоз даст ба ин кор задааст дида мешавад ва афзуд ки дар қисми ҳарбие ки ӯ хидмат мекардааст ҳолати шиканҷаи сарбозон рух надодааст. ин бори нахуст нест ки пайвандони ҷавонон аз иҷборан ҷалб кардани фарзандони беморашон ба хидмати ҳарбӣ шикоят мекунанд. дар гузашта низ борҳо волидону наздикони сарбозоне садо баланд карданд ки ҳини даъват ба артиш вазъи саломатии фарзандонашон нодида гирифта мешавад.